соҳибкори ватанӣ шахси саховатпеша сокини обрӯманди ноҳияи Рашт Муҳиб Бобоҷонов дар иртибот ба даъвати асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати кӯмак ба табибону беморон ва ниёзмандон дар шароити паҳншавии бемории коронавирус ва дар моҳи шарифи Рамазон як зумра амалҳои хайрусавоб анҷом дод. ин фарди ватандӯст дар якҷоягӣ бо фарзандонаш дар ин рӯзҳои душвору сангин ба зиёда аз 400 нафар кормандони соҳаи тандурустии ноҳияи Рашт ки имрӯзҳо барои табобати беморони гирифтори сирояти коронавирус COVID-19 кӯмак намуда ба маблағи 500 сомонӣ ба ҳар як корманд дастрас намуд. Инчунин Муҳиб Бобоҷонов барои суратҳисоби махсуси пешгирӣ аз паҳншавии сирояти коронавирус 1 миллион сомонӣ ба таври нақдӣ ба Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дастрас кард. ин сокини шарафманди ноҳияи Рашт илова ба ин ба зиёда аз 1770 оилаи ниёзманду камбизоати шаҳрҳои Душанбе, Ҳисор, Ваҳдат ва ноҳияҳои Рашт ба маблағи 887 000 сомонӣ кӯмаки молиявӣ намуда ба тоҷикон дар шаҳрҳои гуногуни Федератсияи Россия ба маблағи беш аз 6 миллиону 500 000 рубл дасти ёрӣ дароз намуданд. Муҳиб Бобоҷонов дар якҷоягӣ бо фарзандонаш ба хотири пешгирӣ ва табобати бемории сироятии коронавирус COVID-19 ва дастгирии маъюбону ниёзмандон дар маҷмӯъ ба маблағи беш аз 3 миллиону 190 000 сомонӣ хайрия ва кӯмак намудааст. таври худи соҳибкор изҳор медорад: ману фарзандонам ҳамеша сиёсати хиратмандона ва инсонпарваронаи асосгузори Сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дастгирӣ менамоем ва минбаъд низ дар амалӣ гардонидани ин сиёсати хайрхоҳона саҳми худро мегузорем. бояд гуфт ки Муҳиб Бобоҷонов аз зумраи соҳибкорони муваффақест ки кӯмакҳои ӯ ва писарони саховатпешаш дар ҳалли мушкилоти мардуми минтақаи Рашт ва дастгирии тоҷикон дар Федератсияи Россия ниҳоят зиёд аст. ёдовар мешавем ки амалҳои хайрхоҳонаи ин шахси саховатпешаву ватандӯстро президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми солона ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон 26 декабри соли 2019 ба ӯ ва фарзандонаш изҳори миннатдорӣ намуданд. бояд гуфт ки хизматҳои Муҳиб Бобоҷонов сокини 80-солаи ноҳияи Рашт аз ҷониби пешвои миллат бахшида ба ҷашни 28-солагии истиқлолияти давлатӣ бо медали хизмати шоиста қадрдонӣ карда шудааст.